шамшод муҳиддинов, як рӯҳонии тоҷик, дар маросими ёдбуди падараш Тоҷиддини муҳиддин ҳунарнамоӣ кард. мана чандин бор таъкид кардам ки бо буромадӣ бачам шеър нахонед. леки ман яхта мехоҳам остаҳак. дар ин маросим ба Шамшод Муҳиддинов барои заҳматҳояш дар тарбияи ҷавонон мукофот доданд. سرخطیب مجید جامع جماعت دهه دولت شهریار با نشان علاجی فرهنگ جمهوری پاکستان سرفراز دارد. навори панду насиҳат ва мавъизаҳои ин рӯҳонии тоҷик ҳаводори зиёд дорад. баҳори соли гузашта навори кӯтоҳи ин рӯҳонӣ ки порчае аз суруди модарами овозхони маъруф Зафар Нозимро замзама карда буд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ бинандаи зиёде пайдо кард ва баҳси ҳамешагии мусиқӣ дар ислом ҷоиз аст ё неро дигар бора доғ намуд. ӯро рақибони овозхониаш ба риоя накардани шариат гунаҳгор карданд. ӯ мегӯяд чун дар хонаводаи фарҳангӣ ба воя расидааст, мери санъат дар хунаш ҷой гирифтааст. шояд ягон шохае аз амо овози марғуладори марҳум падар барои мо ҳам ба тариқи ген бигем ба тариқи хун барои мо мерос монда бошад.